Салому алайкум азизои дилу дида, тамошобинони муҳтарам. Ба таваҷҷӯҳи тамоми аспдорон, аспбозон, паҳлавонон, чобуксаворон ва мухлисони бозиҳои бузкашӣ, алалхусус шаҳру деҳоти Панҷакент мерасонем, ки бозии бузкашие ки дар санаи 1 ноябр аз тарафи Азамат Шамсиев дар деҳаи Чорбоғ ба назар гирифта шудагӣ буд, аз сабаби оне ки рӯзи 1 ноябр рӯзи корӣ аст, ба ҳамин хотир ҳамин рӯз тағйир ёфтагӣ аст. дар санаҳои 1-2 ноябр дар шаҳру деҳоти Панҷакент бозии бузкашӣ нест, ташкил карда шудагӣ нест. дар санаи 8 ноябр аз тарафи соҳибони асп бо номи Океан, Раззоқӣ, Спартак яъне Шамси Чӯпон дар деҳаи Алобайтали ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бозии бузкашии калон баргузор мегардад. санаи 9 ноябр бошад, рӯзи якшанбе мешавад, дар деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатарош аз ҷониби соҳиби асп бо номи Леон ва номуси Чорбоғ яъне Азамат Шамсиев як бозии бузкашии калон баргузор хоҳад гардид. солимҳои гаронарзиш, паҳлавонон ва аспҳое ки шумо мухлисӣ мекунед интизор аст. аз қабили 10 асп дар ҳар дуи бозии бузкашӣ, 10 гов, 5 уштур ё пули уштур ё худи уштур, 2 3 автомобил, тӯҳфаҳои моливу пулӣ, холодильникҳо, телевизорҳо ва бисёр солимҳои дигар. ҳатман ташриф биёред ба ин бозиҳо. Бозиҳои ҷолиб хоҳад буд. мо шуморо дар ҳамин майдонҳо интизор ҳастем дар санаҳои номбаршуда ва ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам, ки эълонҳои бозиҳои бузкаширо яъне аниқу дақиқ шумо метавонед аз канали мо дарёфт карда бошед. дар телеграм канал ва ютуб канали мо ки бо ном Умед видео аст. ҳатман агар бозиҳои бузкашия рӯзаш тағйир ёбад ҳам мо пешкаши шумо эълонро мекунем. ва ба таваҷҷӯҳи паҳлавонони номдор ва аспбозону соҳиб аспҳо ва мухлисони бозиҳои бузкашӣ ба таваҷҷӯҳашон мерасонам, ки метавонед ба канали телеграмии мо аъзо шавед. мо ҳама он марраҳои ҳунарнамоиҳои шуморо кӯтоҳ бурида дар ҳамин телеграм канали худамон ворид хоҳем кард. ва дар ютуб канал бошад, навори пурраш мебарояд, ки вай камакак дертар мебарояд. аввал дар телеграм канал мебарояд, баъд дар ютуб канал. саломату сарбаланд бошед, кам нашавед. Тоҷикистон ба пеш. зинда бошед.